аҷибтарин кашфиёти бостонии таърихӣ. инсон садҳо ҳазор сол пеш зиндагиашро бар рӯи замин, ки 4,5 миллиард сола аст, сар кардааст. ба ҳамин хотир чизҳои зиёдеро ҳамчун мерос боқӣ мондаанд, ки ба хотири ёфтани онҳо кофткобҳои зиёде анҷом дода шудааст. дар ин барнома чандто аз аҷибтарин кашфиётҳои бостониро бо ҳам мебинем, ки чандин сол аст бостоншиносонро ҳайратзада кардааст. салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. дар канали мо обуна шавед, як лайки дигар ва мо бошад роликро сар мекунем. рафтем. دوستان عزیز، چگونه که شما میدونید در کامنتاری که ما ذکر میکنیم همیشه شرکت 1x برای شما بهترین فرصت فراهم آورده. شما میتونید از این زو پس نه تنها از جنگ‌هایی که جنگاوران میکنن تماشا کنید و حلوت برید، اینچنین در جنگ‌های آنها شما میتونید پول کنید. برای این کار کردن شما در سایت در کامنتاری بودگی میدونید رجیستراسیون بکنید، پرومو کد نکر استفاده می‌کنید. 5000 روبل برای دپوزیت اول با شما بونوس میتونید و اون شما میتونید در دپوزیت اول استفاده برید. معلومات بیشتر در کامنتاری ذکر کرده شده. дафн кардани мурда дар дарахт. фарҳангҳои ҷаҳонӣ ба хотири эҳтироми мурдаҳои худ тарзу усулҳои гуногунро барои гуронидани онҳо муайян кардаанд. ба ҳамин хотир бостоншиносон баъзан вақт боқимондаҳои инсонро дар ҷойҳои аҷиб меёбанд. соли 2017 дар Швейтсария чунин иттифоқ рух дод. дар ин ҷо бостоншиносон қабри аҷиберо ёфтанд. онҳо дарахтеро диданд, ки аз он ҳамчун тобут истифода карда буданд. аз ин дарахт ҷасади занеро ёфтанд, ки донишмандон дар натиҷаи таҳқиқот маълум карданд, ки ин зан ҳудуди 2000 сол пеш дар ин дарахт дафн карда шудааст. бадани ин зан хеле хуб ва солим буд. ба ҳамин хотир донишмандон тавонистанд маълумоти зиёдеро аз он ба даст оранд. инчунин як гарданбанд аз гардани ин ҷасад ёфт шуд, ки диққати донишмандонро ба сӯи худ ҷалб кард. дар қулфи ин гарданбанд механизме истифода шудааст, ки 2000 сол пеш хеле машҳур буд. лашкари сафолӣ. соли 1974 баъзе аз коргарони зияни чин ҳангоме ки машғули кандани замин барои ёфтани об буданд, лашкари сафолиро кашф карданд. ин лашкар ба хотири муҳофизати Кин Ши Гоам баъд аз маргаш дар наздикии мақбараи ӯ ташкил карда шуд. ин лашкарро 700 000 ғулом ташкил медод, ки Кин Ши Гоам аввалин императоре буд, ки тавонист ҳамаи кишварҳои чинро муттаҳид кунад. дар сохтани ин муҷассамаҳо аз зиреҳ ва силоҳҳои ҳақиқӣ истифода бурда шудааст. чизи муҳими дигар он аст, ки чеҳраи ҳар яки ин муҷассамаҳо аз якдигарашон фарқ дорад. ин кашф боис шуд, ки олимону муҳаққиқон тавонанд беҳтар бо силоҳҳо ва тарзи ташкили артиш дар он замонҳо шинос шаванд. Горная Шори. ин макони зебо дар Русия воқеъ аст. агар дар бораи он чизе намедонед, бояд бигӯем, ки ин як макони минтақаи кӯҳистонии зебост. дар он биноҳо ва иншооти бузурге дида мешавад, ки ҳамаашон тавассути инсонҳо сохта шудаанд. дар ин иншоот сангҳо болои ҳам қарор дода шудааст, аммо донишмандон мегӯянд, ки аслан имкон надорад, ки инҳоро инсонҳо сохта бошанд, зеро ин сангҳо хеле бузург ва вазнин ҳастанд. ҳайратангез аст, ки вазни баъзе сангҳо то 4000 тонна мерасад. пас чӣ гуна дар он замонҳои пеш бе истифодаи таҷҳизоти пешрафта ин сангҳоро бардоштаанд? донишмандон ҳанӯз ҳам бо ин савол ҷавобе наёфтаанд. шамъи мотори 500 000 сола. яке аз қисмҳои асосии мотори ҳар як нақлиёт шамъи он мебошад, ки вазифаи ҷарақазанӣ ё ба тарзи равшан кардани моторро дорад. аммо бо донистани ин чиз тааҷҷуб хоҳед кард, ки соли 1961 бостоншиносон шамъеро ёфтанд, ки ва тахмин карданд, ки садҳо ҳазор сол пеш вуҷуд доштааст. ин чизро аз кӯҳҳои Калифорния ёфтанд ва онро Зе Косо артефакт номиданд. сипас тавассути донишмандон таҳқиқ карда шуд. дар натиҷаи таҳқиқот маълум шуд, ки ба хотири садҳо ҳазор сол зери хок буданаш ин гуна занг задааст. билохира гуфтаанд, ки ин шам таърихи 500 000 сола дорад. аммо ин чӣ тавр имкон дорад? шамъи мотор дар асри 19 ихтироъ шудааст. чӣ гуна мешавад, ки 500 000 сол пеш сохта шуда бошад? ба ҳамин хотир соли 2018 як гурӯҳ донишмандон бар бори дигар онро таҳқиқ карданд. ниҳоятан фаҳмиданд, ки ин чиз аз маркаи Чемпион аст. Чемпион ин як маркаи тиҷоратиест, ки дар солҳои 1920 ба вуҷуд омадааст, аммо ҳанӯз ҳам гуфта наметавонанд, ки чаро оксиди оҳан дар болои он қарор дорад. баъзеҳо гуфтанд, ки ин як пора аз мотори одамони фазоӣ ё худ инопланетяниҳост. баъзеҳо ҳам гуфтанд, ки инро як шахсе, ки дар замоне сафар мекард, фаромӯш кардааст.
салом дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонем ки ширкати Азия Маркет ки ба фурӯши доруҳои гиёҳӣ, танҳо доруҳои гиёҳӣ машғул аст ва кайҳост ки дар боварии муштариён даромадааст ва мо кайҳост ки реклама кардаистем бо боварии комил гуфта метавонем ки доруҳошон оригиналанд, мисол хеле подделка нестанд ва имрӯз бошад як доруи нав овардагианд дар ҳамин ширкат. Ин бовар кунед бениҳоят муфида. Диққататонро мерасонем ки 3 дар 1 трибулсун овардагианд. Яъне чӣ иборат аст аз ин як упаковкаи 3 дар 1? Вақте ки шумо дастрас мекунед ин 3 дар 1 яъне харидорӣ мекунед, дар дохили як банкаи калони трибулсуни 230 граммаи, як банкаи майдаи 45 граммаи ва як та тюбики спрей ҳастае ки вай барои дароз кардани алоқаи ҷинсӣ, яъне 2-3 баробар алоқаи ҷинсия дароз мекунад, то 45 дақиқара мерасонад, барои ҳамин кор мусоидат мекунад. Ва инчунин агар шумо дар дохили Москва бошед, доставка ҳамун рӯз тариқи курьер расонда мешавад. Ман ба шумо кафолат медиҳам. Ва агар дар дигар шаҳрҳои дур-дасти Россия қарор дошта бошед, тариқи почта то 2 рӯз бурда мерасонанд ва шумо метавонед ки аз ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дида истоден, аз номи канали Некатоп гап занед, боз ба шумо барои расондани доставка кӯмак мекунанд ва скидка мекунанд. подшоҳи хирсҳо. Аз оғози тамаддуни инсонҳо мардуми Гренландия, Канада ва Аляска хирсҳоро шикор мекарданд. Ин ба хотирест ки расму оини шикори насл бо насл ба ҳамдигар нақл мекарданд. Дар достонҳои Гренландия дар бораи подшоҳи хирсҳо гуфта мешавад ки қомати баланде дошт ва пойҳояш ба ҳайвони Бигфут бо калон монанд буд. Мардум фикр мекард ки ин фақат як афсона аст, аммо вақтҳои охир як кашфи бостонӣ ин артефактро тағйир дод. Бостоншиносон косахонаҳои сари хирсеро ёфтанд ки дар зери яхҳои Аляска дафн шуда буд ва 1000 сол пеш мансуб буд ва ин калонтарин косахонаи сари як хирс буд ки то он замонҳо ёфт шуда буд. Аз рӯи ин косахона тахмин карда мешавад ки қадди ин хирс ҳудуди ҳаққалан 12 фут будааст. Инчунин назар ба ҳаҷми бузургиаш ҳатман корҳои бузурге ҳам кардааст. Яъне нақли подшоҳи хирсҳо афсонавӣ набудааст, зеро то ҳол инсонҳо натавонистанд ки қутби шимолиро пурра биомӯзанд. Пас мумкин аст ки ин хирсҳо ҳанӯз ҳам вуҷуд дошта бошанд. Норимитсу Удачи. Ҳоло дар бораи шамшере суҳбат мекунем ки 6 метр дарозӣ ва зиёда аз 14 килограмм вазн дорад. Одатан дар заминҳои пеш шамшер бо ин калонӣ истифода намешудааст. Ба ҳамин хотир вақте бостоншиносон аввалин бор чизеро диданд ки фикр карданд ки шояд ин шамшер аз ягон ҷонвари азимҷуссе бошад. Ҳамон ҷонваре ки мо шояд фақат дар филмҳо дида бошем. Ҳарчанд ки дар таърихи мо дар бораи девҳо чизе гуфта нашудааст, аммо дар ҳамон ҷое ки шамшерро ёфтанд, боқимондаҳои инсонҳои азимҷусса низ ёфтаанд. Баъзан таърихшиносон фикр мекунанд ки шояд ин боқимондаҳо аз ягон ҳайвон бошад, зеро ба хотири солим набудани боқимондаҳои наметавонанд муайян созанд. баъзеи дигар бовар доранд ки ин шамшер ҳамчун нишони ягон муҷассама бошад, аммо ҳақиқат ҳам ҳанӯз маълум нест. тангаи фазоиҳо. соли 2016 танга ё худ сикае дар Миср ёфт шуд ки ба рӯи он нақши одамфазоӣ дида мешавад. ин сикаҳоро як шаҳрванди Миср ҳангоме ки хонаашро таъмир мекардааст ёфтааст. дар сика ба лотинӣ ҷумлае навишта шудааст ки тарҷумаи тоҷикиаш чунин мешавад: онҳо меоянд. аммо ба ҳақиқӣ будани ин сикаҳо бисёре аз олимон бовар надоранд. онҳо мегӯянд ки ин сика аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буда, тасвири зане бар рӯи он тарроҳӣ шуда буд, аммо касе бар болои он тасвири ин занро тарошидааст. хатти шиббӣ. ҳатман дар бораи девори бузурги Чин шунидаед, аммо оё медонед ки дар дунё девори азими дигаре ҳам вуҷуд дорад, ки хеле қадимӣ ва рамзнок аст. бо он хатти шиббӣ мегӯянд, ки як девори кӯҳна дар ҷануби Урдун аст, ки аввалин бор як олими британиягӣ соли 1948 дид. боқимондаҳои ин девор 150 километр тӯл мекашад, ки ин дарозии хатти мазкурро бо тӯлонитарин макони таърихии хаттӣ табдил додааст. девор пурра вайрон шуда, фақат нишонаҳои он боқӣ мондааст халос. бостоншиносон ин деворро таҳқиқ карда, аммо ҳанӯз ҳам сабаби ва замони сохтани он пурра маълум нашудааст. аммо баъзе бостоншиносон мегӯянд, ки императори қадими Урдун ба хотири муҳофизати худ ин деворро сохтааст.
хуб роликро давом медиҳем. ҳарами Унас вақте инҷоро кашф карданд, олимон кӯшиш мекарданд ки ба дохили он дароянд, аммо ба хотири вазъияти нохуби онҳо натавонистанд ки ҳарамро бубинанд. соли 2019 бошад иҷозат гирифтанд ки онро бубинанд. дар даромадгоҳи ҳарам туннеле буд ки 9 метр баландӣ дошт. тавассути он ба дохил даромаданд ки дар он мақбара шахсе бо номи Унас буд ва расмҳои зиёде ҳам ба рӯи девор қарор дошт ки ҳамаашонро то имрӯз солим омада расидаанд. хуб тамошобинони гиромӣ, кадоме аз ин артефактҳо ба шумо аҷиб буд ва ҳайратангез буд? метавонед дар комментар фикри шахсии худро бинависед. дар ҳамин ҷо ролики имрӯзаи мо ба охир мерасад. дар канали Некатоб обуна шавед, лайкро зеркнед ва то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.